Дура ёфтем. Вақти хондан видеоро тамошо кунед. Раҷабакш мондан ҳеч ка дарак наёфт, а? Ҳоло хеле дарак надорад, ки Раҷабакш ки буровардем, а? Худаш дидагиш нест, а? Ира ки рӯй кард, а? Кадом дугонаш? Чӣ ном дорад дугонаш, а? Бу ки суя духона мехом дар мегирӣ, а? Дугонаш кияй кард ҷодура? Дар сурати паспортшам карда? Билет гиҷоша? Тоҷикистон гуфт, мерам, намондеш рафтани, а? Матлаб то намебад, ки нарава Тоҷикистон. Бахилӣ карде, на? Паспортша дер гир бараму шумо ки дар паспортш ҷоду кие, на? Э, Аллоҳ наметарсем, а? Биё, калима шаҳодат арза ки, тавба кун, аз Парвардигор бигарди, и корота накун. Фаҳмидӣ? Монда шидӣ, дигар бармегарди баданӣ? Чӣ мерай? Хоб дорӣ? Бро, баданӣ бара нубча хоб мера. Чикор мекунӣ? Бро, биё, бисмилла, ла илаҳа иллаллоҳ, бухори. Ча ҷодура ки кард? Зарина калонсолаи майда ячена. Биё, бисмиллаҳи раҳмани раҳим бигӯ, хори ча бадан, дигар бар нагар. Фаҳмидӣ? Аллоҳ наметарсӣ? И зиндагӣ дора, фарзанд дора. Шумо мехоҳем, ки маргира мехоҳем? Сешанбе, чоршанбе бояд бумбра. Як аз даст шумо ҳечи намеояд, не? Ду касит биромадем, як кас зиёд мондем. Ту киштаниш будӣ, ака. Боз мебирим худада. Бубро, бро, бадан, дигар бар нагар, дигар азоб наши. Фаҳмидӣ? Дигар дугонаша гӯш накун, Аллоҳ битарс. Фаҳмидӣ? Тез бисмиллаҳи раҳмани раҳим бухори. Ча ва накунем, назди Парвардигор бар нагардем, тоати ибодати Аллоҳ хубтар накунем, шифо намеоем. Аллоҳ ба ҳаматона шифои комили оҷил ато фармоя. Бисёр хоҳарон мераванд, меоянд, мераванд, меоянд, ҳатто маникюрҳои дастошонро тоза намекунанд, намоз намехонанд. Мегӯяд, чӣ ба мо шифо намеёбем? Аз дасти мо ягон чиз намеова, ягон чиз намеояд, то ин ки Аллоҳро шифо ната. Аллоҳ шифо наметавад, то ин ки ба ӯ наздик наша, яъне бо тоати ибодати Аллоҳ ба Аллоҳ наздик наша, Аллоҳ шифо наметавад. Ба ҳамон хотир, акаҳо, додаро, апаҳо, хоҳарон, аз ҳаматон хоҳиш, бо тоати ибодати Аллоҳ бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо як имтиҳон мекунад. Аз имтиҳони Худованд ҳаракат кунем, ки комёб биёбем. Худованд дар ҳифзи амонаш биган боша, нигаҳбони ҳар якади мо шумо боша. Худованд илму муфида ва ризқи ҳалола ва шифои комила барои ҳар якади мо шумо ато бифармоя. Дар амони Аллоҳ бошед. Ассалому алайкум.